ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. имрӯз хостам ки дар якчанд комментарияҳо умумӣ ҷавоб диҳам. ростӣ ман дар он комментариҳо баъзан ягон негатив шавад аҳамият намедодам, лекин якчанд рӯзи охир баъзеҳо комментария нависиданд ва хостам ки ҳаминро умумӣ карда ҷавоб диҳам. шояд не онҳо дар ҳақиқат аз надонистан, аз нафаҳмидан дар бораи ҳамин чизҳо сарфаҳм намераванд. аз ҳамин сабаб ин комментарро менависанд. баъди видеои мо камтарак шояд ки мефаҳманд, дарк мекунанд ва хостам ки умумӣ кӯтоҳ дар бораи маълумот диҳам. мо вақте ки курсро сар додем, якчанд нафарҳо менависанд ки ҳамин курса бепул намешавад, ёрдам ба халқ мегӯед, лекин бо ҳамина пулакӣ кардем, инсоф дорем, бояд айрои инсоф кор кунем. гӯш кунед, агар ҳоло ман конкурс сар диҳам, шумо чӣ мегӯед? 3000 дона билет, 3000 ён ки 5000 ягон кас наменависад ки ака ҳамин билетта бепул кун. ҳамин тавр не? вақте ки мо илм медиҳем, ин мисоли оддӣ, шумо мактаб меред, ягон кас бепул барои шумо илм медиҳад. шояд мегӯед ки бале муаллим ба ман илм бепул медиҳад. Бепул не, албатта муаллим маош мегирад. ягон кас ҳамту рафта дар шумо илм дода буромада намерад, ва барои маош дорад, баъдан мерад барои шумо дарс медиҳад. ё ин ки ҳамин бори аввал мактаб меред барои илм гирифтан, китоби алифбо ҳама бепул оварда тақсим намекунанд, дуруст аст? ё ин ки дар бораи ягон илм, масалан бизнеси ё ки химия, физика, любой фанро омӯхтанӣ бошед, шумо ҳамун китобашро мехаред ку. ҳамон одаме ки навистагӣ илми худашро менависад, мефурӯшад. ҳоло бошад замона тараққӣ кард, китоб ҳам бале аз мода намондааст, китобро ҳам хондан дар кор мехонанд, лекин боз чизҳое шуд ки ҳамин тавр яъне ба монанди китоб аст. Шумо илмро яъне тамошо карда мегиред. яъне маънои курс ҳамин аст. як нафар навистанд ки аз ягон кас пул нагирифтан шумо барои ин коратон пул мегиред. ростӣ ин комментарро мехонед, тамоман мантиқан дуруст намегирад. як чизҳое ки ба ин чиз дахл надорад, дар бораи курс сарфаҳм намераванд. ҳатто баъзеҳо инро конкурс ҳам мефаҳманд. мо яъне роҳҳои бизнес карданро ёд дода истодем. чӣ хел ту бизнесро бепул ёд мегирифтаӣ? ман инро аз таҷрибаи худам мегӯям. ман дар як-ду нафар бачаҳое ки буданд бепул курсро додам. курс 6 моҳ давом кард, баъди 6 моҳ мепурсам, барои ки дар онҷо пул расход кардагӣ не, умуман курса хондагӣ не, вале баъд мехонам. вақте ки пул медиҳад, вале баъд камтарак ҳаракат мекунад, кӯшиш мекунад. албатта якчанд маъюбҳое буданд ки мо курсро додем. аз байни ҳаминҳо ростӣ як нафараш сол результат нишон дод, аз хонааш ҳатто кор карда истодааст. ин бениҳоят хурсандии мо аст. ягон ҷои миннат надорад. мисол онҳо муҳтоҷ ҳастанд, мо вазифа дорем ки ба онҳо ёрдам кунем. рамазон я аудитории калон дорад дар инстаграм. албатта курс айномаш маълум, роҳнамо аз дасти ҳамаи бачаҳо гирифта аз 0 то 100 бурда мерасонад. реально бисёр чизе полезне дар курс. Дар курс ёд метиҳад чӣ хел инстаграма продвигат кардан кор. боз ёд метиҳад ки в основном чӣ хел аз телеграм, аз вконтакти пул кор кардан дар кор. настройка кор мекардем. мо рости гап хай бизнес план доштем, ба нақша кашидем, волид кардем худмона ай стройка хай курсора хондем, гузаштем. хеле хай як сол гузашта пешравӣ алҳамдулиллаҳ. ҳозир сехи худмона дорем, кору фаъолият карда истем. шукронаи худованд, кор алҳамдулиллаҳ хуб рафтааст. ина интернет магазини раҳмулло 28000 машоаллоҳ беҳтарин. ман автори канали Аҷоиб ТВ ҷода аз 230,000 подписчик дорам. вақте курси роҳнаморо харидам, барои ман як мотиватсия дод, барои ман як қувват дод ки ҳамин курс сабаб шуд ки ман омада кору фаъолиятамро дар шаҳри Душанбе сар кунам. Морис курси худашро сар додааст. шахсан ман худам аз он истифода карда будам. вақте дар стройка будам, ҳамин бародар сабаб шуд ки мақсад аз стройка баромадем, корҳои тиҷоратро пеш гирифт. яъне ки шахсоне ки мехоҳанд ки бизнес кунанд, пул доранд, чизе ки мо бизнесро ёд медиҳем, шояд оянда албатта дар 1-2 моҳ не, 5 моҳ, 10 моҳ, вақте одам як чизро хуб меомӯзад, масалан баъд аз 5-10 моҳ аллакай профессионал мешавад. шумо дар як рӯз шояд ҳамин 10,000 рублро метавонед ки кор кунед. пеш аз он ки мо ин нархи курсро мондем, ҳама тарафа ба ҳисоб гирифтем ки ба кисаи шумо, ба ризқи фарзандони шумо, ба хонадони шумо, ба ҳамин чизҳо зарар нарасад, ҷабр нашавад.
ва мо нархи курсро 10000 монӣ ки ин информатсияе ки мо медиҳем дар дигар ҷо ман гарантия медиҳам ки аз 40-45 зиёд мефурӯшанд. шумо вақте ки бизнес ёд гирифтани ҳастед, агар ҳоло 10000 ин корро накунед, вақте дар роҳи бизнес меред, баъзан сӯхтан дорад, баъзан ягон риск дорад. агар рафту шумо бизнесро сар кардед, сӯхтед, тамом депрессия, ҳамин ки тамом дига ҳама чи дасту по мекашед, ба лубойҷа мегӯед ки эй бизнес ин дурӯғ, ин намешад. як маслиҳатчӣ зӯри пеш мешавед. баъзеҳо масалан буданд, ман дар як курс гуфтам ки яъне касоне ки ҳамин курси моро мехонанд, чизе ки мо гуфтем иҷро мекунанд, 100% результат намедиҳад, пули онҳо 100% возврат мешавад. хорошо, як нафар баъд аз ҳамин буромад гуфт ки ака ман хондам, ягон результат нашуд курс. хорошо, чӣ кор кардӣ? ин мисол якум дарс анализ кардӣ? Не. интернет магазин кушодӣ? Не. бор гирифтӣ? Не. чӣ кор кардӣ, результат нашуд? ман як-ду дарсша хондам. вақте ки 2 дарс мехонӣ, аз куҷо результат шавад? ин хондан дига, иҷро кардан дига. баъзе чизое ҳаст ки мо вақте ки мехонем дигар чиз мефаҳмем, вақте дохили кор. ман худам дар соҳаи слесарӣ, яъне автомашина чи спецам ҳамин тавр буд. ман хондагӣ ҳастам, қисми мотор аз куҷоаш чи ҳама чизашро медонистам. вақте рафтам бори якум моторро кушодам, як чизҳое ки масалан калцоро мегирӣ, мемонӣ, вақте калцоро мегирӣ, мондан ба ҳам хел намедорад. чанд проблемо дошт, бояд вайро маҳкам дори, ягон чи ки дизайни чанд роҳҳо дошт ки ин чизҳоро ман дар яъне теория вообще хондагӣ набудам. ҳатто дар борааш фаҳмидагӣ набудам. баъзе сложностос, ягон чи кушода намешавад. акнун ман мошинро мисол овардам. дар ҳаётам бисёри чиз ҳамин аст. вақте ягон корро ёд мегиред, боз дохилаш медоред, боз тамоман дигар чизҳоро мебинед. акнун яъне мо ин курсое ки барои шумо фурӯхта истодаем, мо бисёр чизҳояшро дидагӣ ҳастем. дар ин ҷо якчанд специалистҳо ҳастанд. масалан мо кадом корро кардем нашуд, кадомашро кардем ки хуб шуд, ҳаминро яъне ба ҳисоб гирифта баъдан мо пешкаши шумо гардонда истодаем. як нафар дар инстаграмам навист ки ака ҳамин курсро бепул де, яъне аз рӯи инсоф кор кун, биё хай ҳамин як бор барои мардум ёрдам кун. баъд ман навистам ки гуфтам хай бародар, биё як моҳ дар офиси мо бепул кор кун, имконият дори, як коргар лозим аст. мегӯяд ака ман пули патент, пули квартира, пули хоная кӣ метиҳад? гуфтам ба саволи худат ҷавоб гирифтӣ? Не, мегӯяд. охир дидед, баъд дар инҳо чӣ хел мефаҳмонӣ, вай ҳамон худаш чӣ гуфта истодааст, ҳатто сарфаҳм намеравад. боз як нафари дигар навист ки ака биё ҳамин курсро мо харем, хонем, вақте ки пул кор кардем, баъдан пули курсро медиҳем. ин чиз тамоман дуруст намегирад. як бор ҳамин логично фикр кунед. вақте ки шумо донишгоҳ равед, мегӯед ки донишгоҳ биё ман аввал хонам, тамом кунам, дипломате мерам, кор мекунам, ба пули донишгоҳам метиҳам. ягон кас қабул мекунад? ҳама механдад, мегӯяд ин девона точно, мегӯяд хай лучше ягон психбалниса равон кунем. як саволое ки тамоман дуруст намегирад. дар донишгоҳ ҳам баъзан дар як гурӯҳ чанд нафар, 20 нафар мехонад, 20 нафар мехонад ҳуқуқшинос. шояд аз ҳамин 2 тоаш кори хуб меёбад, 3 тои дигааш дар камтар ҷойҳои пасттар кор мекунад, 10 нафари дигааш масалан тамоман результат намебинад. ба ин ҷо айби ки? ин ҷо айби донишгоҳ ё ин ки айби ҳамон хонанда? айби донишҷӯ? ҳамон донишҷӯе ки нахонд, дам гирифт, истироҳат кард, гашт, ҷои кор наёфт, мегӯяд ки ҳозир намешавад, ин касб ман хондам нашуд. ин курс ҳам ҳамин тавр аст дӯстон. боз як чиз дигарро гӯям ки мо бо вуҷуди ҳамин қадар чиз додан, ин ҳамин рӯз як роҳи пулкоркунӣ аз Яндекс картаро ҳам бепул ба бачаҳо тӯҳфа кардем дар курсамон. яъне тариқи Яндекс карта чӣ хел кор мекунанд? шахсоне ки масалан ҳеҷ чиро намефаҳманд, ақаллан ҳамин корро ёд мегиранд. ҳоли бисёр ҷо мисол ба ҳамин чиз талабот зиёд дорад. дар Тоҷикистон ҳам, дар ҳамин ҷо ҳам ҳама бизнесҳо тариқи интернет мекобанд. ҳамон бизнесҳое ки нав кушода шуд, ҳамонро мегирад, дар 1 соат вақташро шояд гирад, дар ҳамон Яндекс пайваст мекунад ва аз ҳамин дар як кораш 5-10 ҳазор шояд рубли кор кунад. дар Тоҷикистон бошанд 500-600 сом метавонед ки барои як пайваст кардан гиред. ҳар як роҳҳои пулкоркуниро ки ман мегӯям, ҳам плюсҳояшро дар Тоҷикистон, ҳам дар Русия ба ҳисоб мегирам ки штоби дар уҷа ҳам кор карданатонанд, дар ин ҷо ҳам. шахсоне ки мехоҳанд ки ин роҳҳоро ёд гиранд, то рӯзи 31 декабр вақт доред ба курси мо дохил шавед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр.